дар доираи сафари расмӣ дар ҷумҳурии беларус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз ҷамъияти соҳамии кушодаи комбинати кишоварзии дзержинский боздид ба амал оварда бо фаъолияти он шинос шуданд. Щиро вітаем вас, шановні гості, на нашій білоруській землі. От родних нів, от білоруської землиці дозвольте у пояс вам усім поклониться. Ви прийміть від нас, з наших рук працавітих, ад яких на вачах багатеє весь край, гэты важкі, духмяны наш беларускі каравай. Вас вітаєм щиро, вас вітаєм щодро, красиво ми до хліба. Щастя всім нам наше аж до неба, на здоров'я. Красиво ми до хліба, щастя всім нам аж до неба, на здоров'я. ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки ҷамъияти соҳамии кушодаи комбинати кишоварзии дзержинский яке аз коргоҳҳои бисёрсоҳа ва калонтарини саноатии беларус буда парвариши чорво, парранда, истеҳсоли маҳсулотҳои гуногуни гӯштиву ширии чорво, гӯшти мурғ, ҳасибҳо, тухм дар маҷмӯъ беш аз 80 намуди маҳсулотро ба роҳ мондааст. таъкид гардид ки давоми фаъолияти 40сола ширкат бо насби технологияи навтарин ва ҷорӣ кардани усулҳои муосири истеҳсоли гӯшту шир дар бозори кишвар мақоми хоса дорад. яке аз дастовардҳои асосии корхона дар баробари истеҳсолот, назорат ва таъмини сифати мавод, таъсиси марказҳои фурӯши маҳсулоти истеҳсоли худӣ, интиқоли он ба гӯшаҳои гуногуни беларус мебошад. баъди шиносоӣ бо фаъолияти ширкат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои рушду пешрафти корхона ба онҳо барору комёбӣ орзу карданд.